ба шумо салом мегӯем бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. барномаи навбатии суфраи тоҷиконаро манзури шумо мегардонем ва бояд бигӯем ки хӯрокҳои миллӣ ин ҷузъи фарҳанги миллати тоҷик ба ҳисоб меравад ва эҳёву зинда кардан ва нигоҳ доштани онҳо вазифаи ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад, чун фарҳанги пурғановати миллати тоҷик солҳост ки диққати ҷаҳониёнро ба худ ҷалб кардааст. ва айни ҳол мо қарор дорем дар деҳаи сухакчашмаи шаҳри бостонии ҳисор ва барои мову шумо тарзи омода кардани як нав таоми миллиро имрӯз нишон медиҳам. кадбонуҳои чирадасти деҳаи сухакчашма. муаллимаи азиз, худро барои мо ва бинандагони шабакаи Баҳористон ошно мекардед. раҳмат. ман роҳбари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 Сатторова Шаҳзода мебошам. деҳаи мо деҳаи сухакчашма, ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо. рости як мавзӯе ки шумо баррасӣ намуда истодаед, мавзӯи рӯзмарра аст, муҳим аст. бинобар ҳамин ба ҳамаи мо маълум аст ки мо мардуми орёнажод, мо мардуми меҳмоннавоз, мардуми тоҷики мо мардуми меҳмоннавоз ҳастанд, меҳмондӯстдор ҳастанд ва он расму оину анъанаҳои миллие ки имрӯз аз тарафи ҷаноби олӣ муҳтарам президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон баррасӣ карда шудааст, айни ҳол муфид аст барои он ки ин расму оинаҳое ки мо имрӯз пеш гирифтем дар гузашта буданд ва мо набояд онро фаромӯш кунем. чӣ хеле ки Мирзо Турсузода гуфтанд, дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. бинобар ҳамин мо бояд расму оини худро гум накунем. ҳамин ки меҳмон омад, мо албатта дастурхони тоҷикона меороем ва онро аз озуқаҳои аз таомҳои миллии худамон оро медиҳем ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки як намуд хӯроки миллиро ба шумо намоиш диҳем ва мо дар баробари он ки омӯзгор ҳастем, таълиму тарбияи насли навраси имрӯза ки ба дӯшамон ҳаст, мо бо вуҷуди ҳамин қадар фаромӯш намекунем расму оини тоҷикона, пухтани хӯрокҳои миллӣ ва дигар расму оинҳои миллиро. ва вазифаи дигари мо ҳамин аст ки дар баробаре ки модар ҳастем, ҳайвону ҳастем, бо ҳам омӯзгор ҳастем ва инҳо талъан бо ҳамдигар ҳастанд. яъне мо ба шогирдонамон низ ҳаминро меомӯзем ки аз гузаштагонамо омӯзанд. яъне мо аз бибию модарони худ омӯхтем, аз модаркалони худамон омӯхтем. ҳамина кӯшиш мекунем ки ба шогирдон, ба фарзандони худамон омӯзем, то ки ҳамин анъана гум нашавад ва давом ёбад. яъне аз насл ба насл мо бояд аз насл ба насл гузарад. бале. имрӯз барои бинандагони мо кадом навъи таоми миллиро омода мекунем? таомҳои миллӣ ростигап хело зиёданд. бале. ва ман боварӣ дорам ки имрӯз занони тоҷик аз оидаи ҳамаи ҳамин таомҳои миллӣ ки масалан оши бурида мегӯем, оши палов мегӯем, шакароб мегӯем, хотурма мегӯем ва дигар намуди ки самбуса мепазем ё ки манту мекунем, дар баробари ҳамаи ҳамин пухтупазҳо ки аз як орди гандум чӣ қадар бинед мо имрӯз нонҳои гуногун мепазем ки ҳатто дар дигар давлатҳо ҳам ки меҳмонҳо ки аз дигар давлатҳо ҳам ташриф мебиёранд, бинед ки ҳамин нонҳои пухтаи мо, хӯрокҳои миллии мо дар дигар давлатҳо ҳам муаррифӣ шудааст ва беҳтарин хӯрокҳо барои онҳо ҳисоб мешавад. ва имрӯз мо яке аз ҳамон таомҳои миллие ки ҳам оши бурида мегӯянд, барое ки мо маҳалҳои гуногун дорем, дар ҳама маҳалҳо бо ҳар хел ном мебаранд. оши тӯпа ҳам мегӯянд, оши бурида ҳам мегӯянд. яъне оши бурида фарқ дорад? яъне фарқ дорад. оши бурида яъне майда бурида мешавад. мо дар барномаҳои қаблӣ махсусан дар ноҳияи Ховалинг як кадбонои бисёр ҳам соҳибҳунар тарзи омода намудани оши буридаро нишон дода буданд. имрӯз мо ба шумо оши тӯпа мегӯем ки вай майда реза нею калонтар реза карда мешавад. хуб, чӣ истифода мешавад дар ин таом? барои тайёр кардани ин мана чӣ хел ки дар рӯи дастурхон мебинед, ана аввал гӯшта бирён мекунем, баъд дар дохилаш ана қаламфури булғорӣ меандозем, ана лӯбиё нахӯд
баъд пиёз, ана тамад мегӯем ки ин аз помидор маҳсулоте ки дар ҳамин дохили Тоҷикистон ҳаст. яъне мо аз маҳсулотҳое истифода мебарем ки бале муҳити оила ва деҳқони мо худаш ин чизҳоро ки дар Тоҷикистони офтобрӯяи мо ки ин чизҳо худаш мерӯяд ва аз витаминҳо бой ки ҳаст, мо аз ҳаминҳо истифода мебарем. ана баъд пиёз, ана ин тамате ки аз помидор тайёр шудааст ва аз кабутиҳо ки истифода мебарем кашнич, ана укро, баъд лаблабу, барги лаблабу истифода мебарем. худи лаблабуро истифода намебарем, барои ин ки лаблабу ширин аст, таъми хӯроки мо ширин шуданаш мумкин. Барои мо аз лаблабу не, аз барги лаблабу истифода мебарем ки вай ҳам барзарар нест. Барзарар нест. яъне ҳамаи он чизҳое ки мо инҷо ҳозир номбар кардем, инҳо ҳама ба саломатии инсон фоидаовар аст, яъне зараровар нестанд. саломат бошед. бештар ҳамин навъи хӯроки миллиро дар кадом фасл омода мекунанд? ё мавсим надорад? Не, мавсим пеш рости гап фақат дар фасли баҳор ин чиза истифода мебурдам, барои он ки дар фасли баҳор ҳама гуна ҳамин зироатҳое ки ҳозир ман номбар кардам ҳастанд. лекин ҳозир ки гарбхонаҳо бисёр шудагӣ, мардуми мо ки мана бинед, ин ҳама як пешниҳоди ҷаноби олӣ буданд ки гарбхонаҳо ташкил карда шавад. ҳатто дар 4 фасли сол мардум аз ҳамин чизҳо истифода бурда тавонанд. лекин пеш ки гарбхонаҳо набуд, дар ҳамон фасли тира мо мана ин кашнич, барги лаблабу, ана чиз, мана ин тамате ки аз помидор тайёр карда шудааст, ҳатто занҷабил, мана ин донагиҳое ки ҳаст, ҳамино дар фасли тира мо тайёр карда мемонанд, хушк карда мегиранд барои фасли зимистон. ана дар фасли зимистон ҳам ҳозир хушбахтона бинед ки аз ҳамин гарбхонаҳо ки ҳастанд, барои мо ҳар 4 фасли сол гӯё баҳор бар ин шуда мондагӣ. саломат бошед. хуб, ман фикр мекунам бори аввал аст мебинам ки дар оши туппа шояд ки гӯшт ҳам илова кунанд, сабзӣ ҳам. фикр мекунам дар ҳар минтақа гуногун аст. Гуногун аст, бале. дар баъзе минтақаҳо умуман сабзию картошка илова намекунанд, лекин дар баъзе минтақаҳо ҳамин чиза илова мекунанд, лекин бе иловаи ҳамин картошкаи сабзӣ ҳам ин хӯрок бисёр таъми бомазза дорад. яъне ин аз минтақа вобастагӣ дорад? Аз минтақа вобастагӣ дорад, бале. хуб, имрӯз кӯдакону наврасони имрӯза дар оила вақте ки шумо бо ҳам ҳастед ё шогирдон мебинед, мешиносед, чӣ гуна қабул мекунанд хӯрокҳои миллиро? хӯрокҳои миллиро хонандагон агар омӯзем ба ҳамин духтарон, мисол ба ҷавонон, агар омӯзем ба онҳо фаҳмонем, ана аз ҷиҳати гигиенӣ, аз ҷиҳати тиббӣ, агар ба онҳо фаҳмонем ки чунин хӯрокҳое ки тезтайёр имрӯз мо аз доруҳоям истифода бурда мешавад, беҳтар аст ки аз ҳамин хӯрокҳои миллӣ худа мо истифода барем, чунки ин ғизои солим аст. охе барои ин ба хонандагон омӯхтан дар кор, ба шогирдон, баъд ана духтарон, ҷавонони имрӯза, ба нав хонадорон хусусан ки онҳо баъде ки оиладор мешаванд, бояд онҳо аз ҳамин хӯрокҳои миллӣ, аз расму оинҳои гузаштагон, модарон хусусан дигар ҳунарҳо ҳам бояд ки бархурдор бошанд, чунки ин ба зиндагии худашон дар кор мешавад. мо хараҷоти зиёдтӣ намекунем дар зиндагӣ, дар ҳамин ҳолат зиндагии мо метавонад пеш равад. ин ба фоидаи худи ҳамон хонавода аст. чизе ки аз меҳнати худашон мебарояд, масалан ҳама чиро харида намешавад ки охир. барои ҳамин агар ҳамин зани ҳунарманд бошад, ҳайвонии бо ҳунар бошад, аз ҳеҷ чиз як чиз тайёр мекунад. агар замини назди ҳавлигаш аз ҳамаи ҳамин чизҳое ки ман ҳозир номбар кардам ҳаст, маҳсулотое ки ҳаст, шарт нест бозор рафтан, шарт нест мағоза рафтан. худи одам метавонад аз ҳаминҳо аз ҳеҷ чиз як чиз омода кунад. як таоми хубе омода кунад. хуб, бинандагони гиромӣ, биёед шуморо интизор намесозем ва мегузарем ба қисмати омодасозӣ ин намуди таоми миллӣ. ва инҷо ман пурра ихтиёрро ба кадбониҳо медиҳем. таваҷҷӯҳ мекунем ки ин намуди таоми миллиро ба унвони шаҳри бостонӣ Ҳисор чӣ гуна омода мекунанд.
чихеле ки гуфтем хӯроке ки мо ҳозир омода месозем, пеш аз ҳама дар деги тасфон мо рӯған меандозем. Баъд аз ширин шудани равған мо аввал гӯштро бирён мекунем. ин маҳсулотҳое ки мо гуфтем ки бирён мекунем дар оташи на он қадар пасту на он қадар баланд омода карда мешавад. чихеле ки гуфтем баъд аз ширин шудани равған, яъне тасфидани равған, мо маҳсулоти гӯштро илова мекунем. баъд аз маҳсулоти гӯштӣ мо пиёзро ҳамроҳ мекунем. барои он ки намуди хӯроки мо зебо бошаду дилкаш бошад, мо аз тамад истифода мебарем ки тамад аз помидор тайёр карда шудааст. ана ин чизҳоро омехта мекунем. баъдан ана дар ҳар маҳалҳо баъзан сабзию картошка илова мекунанд ва дар баъзе маҳалҳо ҳамин чизро илова намекунанд, вале мо ба шумо омехта кардани сабзиро нишон медиҳем. барои бомазза шудани хӯрокамон мо аз қаламфури булғорӣ истифода мебарем. ба ғайр аз қаламфури булғорӣ мо метавонем ки қаламфуре ки чихеле ки мегӯянд тез аст, чунки таъми хӯрокро бомазза мекунад ва иштиҳоовар ки ҳаст, мо қаламфури тезро ҳам илова карда метавонем. мо каме мунтазир мешавем ки маҳсулотҳои омехтаи мо каме бирён шаванд. ба хотири оне ки хӯроки мо бомазза шавад, мо анами хел зирбагро бирён мекунем. ҳар як ҳунар маҳорати худаша дорад, санъати худаша дорад, чихеле ки мегӯянд забони худаша дорад. агар мо ҳар як ҳамон маҳсулоте ки тайёр мекунем ё хӯроки тайёр мекунем ё дигар ҳунарҳое ки мо омода мекунем, агар мо забони худаша надонем ё маҳорати ҳамон омода карданаша надошта бошем, дар натиҷа хӯроки мо бомазза ё ки дилкаш ба назар намерасад. бинобар ҳамин барои чунин тайёр шуданаш мо бояд забони ҳамон омода кардани хӯрокро дошта бошем. баъд аз бирён шудани маҳсулоте ки мо омехта кардем, мо метавонем ба вай об ҳамроҳ кунем. баъде ки мо обро андохтем, то ҷӯшидани ҳамин об мо аз он зироатҳое ки
бо дасти деҳқон омода карда мешавад ва маҳсулоти ватании худамон аст. Аз ҳамон истифода мебарем. Нахуст ана ин донагие ки лӯбиё ном дорад, мо ҳамин лӯбиёро омехта мекунем. баъде ки лӯбиёро илова кардем, аз донагии дигар ки бо номи нахӯд аст, нахӯдро илова мекунем. ва дар баробари ин мо метавонем ки ана як намуди дигари лӯбиё ки ҳаста, лӯбиёи сурхак мегӯянд. Ана лӯбиёи сурхак ҳам ҳамроҳ кардан мумкин аст, ки вай ҳам аз манфиат холӣ нест. баъди андохтани донагиҳо дар дег, мо як аз кабутиҳо истифода мебарем. ва ҳозир ман ба шумо ана ин маҳсулоте ки ман ҳозир мегӯям пудина ном дорад ва ҳамин пудинаи лаби ҷӯй аст. ин пудина дар ҳама маҳалҳо намерӯяд, танҳо дар кӯҳдоманаҳо намерӯяд, танҳо дар маҳалҷойҳо дар лаби ҷӯйбор ки мерӯяд. Дар зимистон ина дарёб кардан мушкил аст. бинобар ҳамин дар фасли тирамоҳ мо ҳамин пудинаро хушк карда мегирем, барое ки дар зимистон аз ҳамин истифода барем. маҳсулоти дигаре ки ман мегӯям ҳозир райҳон ном дорад. ҳамин райҳонро ҳам дар зимистон агар дар гармхонаҳо парвариш кунанд мешавад, лекин дар зимистон ина ҳам парвариш карда намешавад дар берун, барое ки ба хунукӣ тобовар нест, мизоҷаш гарм аст, ба саломатии инсон бисёр фоидаовар аст. баъде ки мо обро андохтем, ҳамаи то ин тайёр шудана, то ҷӯшида шуданаша, мо мегузарем ба маҳсулоти дигар. то ҷӯшидани он маҳсулотҳое ки мо дар дег омехта кардем, акнун хамирро завола мекунем ва онро анамихел дар рӯи хонтахта ҳамвор мекунем. дар рӯи хонтахта ҳамвор карда, баъд онро ба қисмот тақсим мекунем. тарзи ҳамвор кардани завола ҳамин тавр аст ки ин беҳтарин ҳунар аст барои кайвону, беҳтарин меросе ки аз модаркалону модарони мо ба наслҳои ҳозираву оянда мерос мондааст. ин намуд хӯроки миллиро хусусан мо дар фасли баҳор дар яке аз ҷашнҳои бузургу миллӣ ки ҳамасола ҷашн гирифта мешавад, ҷашни наврӯз аст. ва мо дар ҳамин ҷашни наврӯз бе пухтани чунин хӯрокҳои миллӣ ба фикри ман ки барои мо зеб надорад. мо бе ҳамин хӯрокҳои миллӣ ҷашни наврӯзро пешвоз гирифта наметавонем. бинобар ҳамин мо яке аз нишонаҳои ҷашни наврӯз низ ана ҳамин хӯрок аст. мо ҳатто дар муассиса вақте ки ҷашни наврӯзро пешвоз мегирем, ба хотири оне ки шогирдони мо омӯзанду тавонанд, мо аз чунин пухтани хӯрокҳо, яъне таомҳои миллӣ мо истифода мебарем бо ҳамроҳии шогирдон. агар ин аз як ҷиҳат барои худашон ёд гирифтани худашон бошад, аз ҷиҳати дигар оянда дар зиндагии онҳо мушкилӣ намекашанд. баъде ки обҷӯй шид, мо метавонем аз барги лавлаву ҳам истифода барем. барои бомазза шудани хӯрок ками намак ҳам илова мекунем. барои таъми хӯрокамон нағз шудан ками намак ҳам илова мекунем. чунин пухтани хӯрокҳои миллӣ он қадар мушкилӣ надорад, вале баъзан афсӯс мехӯрем ки ҷавонони ҳозира намехоҳанд ки анами хӯрокҳое ки аз модаркалону модарони мо ба мо мерос мондааст омӯхтан намехоҳанд, чунки ҳозир аз ошхонаҳои сари роҳ, аз анамун хӯрокҳое ки тезтайёр истифода мебаранд, камтар
ба танбалӣ рӯй овардагӣ ҳастанд. ана баъде ки хӯрок ба ҷӯшидан сар кард, оташи паста мемонем, то ки хӯрок шира диҳад. Агар хӯрок шира диҳад, боз ҳам таъмаш нағзтар мешавад. алҳол хамираи мо тайёр мешавад. ба хотири он интизор мешавем ки ҳамон донагиҳое ки дар дохили хӯрок ҳастанд, онҳо ба пуррагӣ пазанд. як хусусияти дигари ҳамин оши бурида аз оши тӯпа фарқидаш дар он аст ки оши бурида, яъне реза бурида, вай камтар оба бисёртар талаб мекунад. лекин оши тӯпа ки хамирро бурида меандозем, калон майда мекунем, ин он қадар оби бисёрро талаб намекунад. бинобар ҳамин агар мо дар ин оба бисёрро андозем, хӯрок таъми худаша гум мекунад. барои ҳамин ҳар дуи ҳамин хӯрок бо ҳамин ҷиҳаташ аз якдигар фарқ мекунад. яъне якеаш обро бисёр талаб мекунад, якеаш камтар талаб мекунад. ана ин маҳсулотҳои ватание ки мо хуш карда гирифтем дар ин хӯрокҳои зимистона ки истифода мебарем, хушбахтона имрӯз занҳои мо бисёр ҳунарҳое ки истифода мебаранд, зироатҳои полезӣ, меваҷотҳоро дар банкаҳо, дар бонкаҳо ки ҷо карда мегиранд. ин ҳам маҳсулоти ватании худамон аст ки аз он истифода мебарем. ростӣ ман дар давраҳои пеш медонистам ки фақат модарони мо, модаркалони мо хушк карда мегирифтанд. чӣ маҳсулоти ватание ки бошад хушк мекарданд, лекин дар бонкаҳо ҷо намекарданд. ин чиз набуд пештар. фақат хушк карда мегирифтанд, истифода мебурданд. лекин хушбахтона имрӯз ина бинед ки мо аз мағозаҳо дастрас мекардем, пеш ҳамина дар фабрикаву заводҳову дар дигар ҷойҳо омода мекарданд ва мо тайёрро мегирифтем, тайёрро харидорӣ мекардем. лекин хушбахтона имрӯз занҳои мо, кадбонуҳои мо ҳамин чизҳоро худашон омода мекунанд. худашон анамихел дар бонкаҳо ҷой мекунанд ва ман боварӣ дорам ки ин ҳам як сатҳи зиндагиро баланд мебардорад ва дар зиндагӣ мушкилӣ намекашанд. барои омода кардани чунин як хӯроки миллӣ, чунин як хӯроки бомазза, мо ҳамагӣ вақти мо аз гирифтани завола то ба охир расидани ҳамин пухтани хӯрок ҳамагӣ 50-60 дақиқа вақтро мегирад, ки ба ҳисоби 1 соат вақтро мегирад. баъде ки хӯроки мо оби деки камтар 15-20 дақиқа ки меҷӯшад, донагиҳои дарунаш ки мепазад, баъд мо баъди буридани завола мо хамираро ба дег меандозем. ҳангоми андохтани ҳамин завола гарди ордро анамихел шупондан дар кор, ки резондан дар кор, ба хотири оне ки начаспад. ба хотири начаспиданаш анамихел якто меандозем. ҳангоми андохтани завола бояд ки оби дег аз ҷӯшидан намонад. заволаро чунин бениҳоят тунук ҳамвор мекунем, чунки барои саломатии инсон ҳам зарар накардан, барои дар меъда зарар нарасонидан, мо бениҳоят тунук вайро ҳамвор мекунем. вақте ки як заволаро омехта кардем, мо як маротиба
мекобем ба хотири оне ки начаспад. шурӯъ мекунем ба заволаи дуюм. агар мо инро якбора андозем часпида мемонад ки ин хел хамирае ки часпида якҷоя мешавад инро хӯрданаш мумкин нест, чунки ба меъдаи инсон зарар дорад. хӯрокҳои аз ҳама дӯстдоштатарини мардуми мо деҳот ҳамин аст. тарзи омода кардани ин хӯрок, агар шумо хоҳед ки хӯрокро барои бисёриҳо омода кунед, шумо метавонед ки заволеро ду-се то гиред, лекин агар танҳо барои як аҳли оила бошад, як завола ҳам кифоягӣ мекунад. ана баъде ки дуюм заволаро ки андохтем, боз як маротиба омехта мекунем ва мебинем ки агар обаш кифоягӣ мекунад, боз завола илова мекунем. дар вақти ҳавола кардани завола бояд ҳаракат кард ки гарди орд бисёр нашавад. дар ҳар куҷои дек аз як маротиба кофта мебинем. басар мувофиқ ба меъёри об хамираро илова мекунем. баъде ки хамираро ҳамроҳ карда шудем, кабутии камтар кабутии дигарро илова мекунем. ин маҳсулоте ки ман ҳозир илова кардаам кашниш ном дорад. баъди илова кардани хамира ва кабутии охирон ҳамагӣ дар ҳаҷми 1 дақиқа ё 2 дақиқа меҷӯшад. барои он ки хамираи мо начаспад, мо дар охир каме оби хунук илова мекунем. хӯроки мо омода шуд. дар назди оташ истода хӯрок пухтан осон нест. ба қадри модаро расидан дар кор. баъди 2-3 дақиқае ки мо заволаро андохтем, ба хотири оне ки хамира пазад, мо интизор мешавем. ана инак омода шуд, мо метавонем ки хӯрокро кашем. яке аз ҳунарҳои мардуми мо тоҷикон ҳамин аст ки табақи чӯбӣ ки ин маҳсули худи мо устоҳои чирадасти мо тоҷикон ки ҳаст, ана аз як ҷиҳат мегӯянд ки дар чунин табақи чӯбӣ хӯрок хӯрдан савоб аст мегӯянд ва дар чунин табақ хӯрок хӯрдан ҳам бо хӯроки мо болазизтар мешавад. ин намуди табақҳои чӯбӣ аз қадим, аз гузаштагона мо то ба замони мо мерос мондааст.
вақте ки мо хӯроки омода шудаамонро ба табақҳо гирифтем, аз хӯришҳое ки маҳсулоташ аз маҳсулоти ватании худамон аст истифода мебарем. мо тавсия медиҳем ки чунин хӯришҳо хусусан аз пиёзи сурх агар истифода баранд, помидор, бодирин ва кашниж истифода карда мешавад, омода карда мешавад. Аз чунин кабутиҳо, аз чунин хӯришҳо истифода баранд, аз манфиат холӣ нест. Ва ҳозир мо барои таъми хӯрокамон дилкаш шудан, бомазза шудан, аз чунин хӯришҳо истифода мебарем. шахсоне ки истеъмол мекунанд хӯрокро ба табиати онҳо вобастагӣ дорад. баъд аз ин мо аз маҳсулоти ширие ки бо номи чакка омода карда мешавад, ки ин ҳам маҳсулоти меҳнати худи инсон аст, аз анин чакка истифода мебарем. хӯроки мо барои истеъмол кардан омода шуд ва аз анин қаламфурҳое ки иштиҳоовар аст мо истифода мебарем. инак хӯроки мо омода шуд ва мо тавсия медиҳем ба тамоми занҳо, ба тамоми духтарон, ба тамоми кайвониҳои тоҷӣ ки тавсия медиҳем ки чунин хӯрокҳоро омӯзанд, ба фарзандони худ ба мерос гузоранд. ва мо омӯзгорон низ кӯшиш мекунем ки ба шогирдони худ чунин омода кардани ҳунарҳое ки ба занон хос аст омӯзем. инак мо хӯроки омода карданамонро метавонем ки бар рӯи дастурхони тоҷиконаи худ гузорем. ина духтарҳо, хӯроки мо омода шуд, гиред нӯши ҷон. бинандагони гиромӣ, тавре шумо шоҳид будед, дар муддати на чандон зиёди вақт муаллима Саторова Шаҳзода барои мову шумо як таоми бисёр ҳам болаззати миллиро омода карданд ва ин лаҳза фикр мекунам ки вақти он расидааст ки таъми ин хӯрокро ба бинандагон фаҳмонида бошем. марҳамат муаллим. марҳамат шумо. فهمیده نشد. حس میکنید که فصل بهار است. واقعا اون علف‌های طبیعی که در این خوراک ملی استفاده شدن بسیار طعمش رو بلذت کرده است. ما با شما اظهار سپاس می‌نماییم که چون یک هنری والای نیاگان رو بر بینندگان ما نشان دادید. فکر می‌کنم آن نفرانی که ذوق دارن، هوس دارن برای آماده کردنشون این طعام‌های ملی، الکی تا اندازه یاد گرفتن طرز آماده سازی آن را. خب در انجام برنامه چی گفتنی دارید به بینندگان شبکه ما؟ ما از شبکه تلویزیونی بهارستان بسیار مینادار هستیم که چنین توصیه‌ها رو پیشکشی تماشابینان می‌گردانند. من باوری دارم که میگویند که شنیدن کی بود مانند دیدن. البته که وقتی که ما میگوییم باز خیلی اگر بینند و باز استفاده برند علا نور میشود. ما میناداری همه ما رو به شما میرسونیم که چنین برنامه رو تشکیل کردید. ما راستی برنامه تلویزیونی بهارستان رو بسیار تماشا میکنیم، چون که ما از همه تلویزیون بهارستان بسیار شعرها، سرودها، یعنی موادهای رو دسترس میکنیم، چون که به خواننده خاص است. ما بنابر همین تلویزیون بهارستان رو تماشا میکنیم و از برنامه‌های آن بسیار استفاده میبریم. سلامت باشید و فکر میکنم بیننده عزیز ما در برابر گرفتن غذای معنوی از سخنان خوب شما اینچنین توانستند آماده سازی این نوع طعام ملی را یاد بگیرند. رحمت خوش آمدید. بینندگان عزیز تلویزیون بهارستان یادرس میشیم که برنامه نوبتی سفره تاجیکانه را که آماده سازی طعام‌های ملی را در بر میگیرد، از دهه سرخک چشمه جماعت دهات
мирзо ризои шаҳри бостони ҳисор манзури шумо гардонидем. хайр, ҳамеша тансиҳату саломат бошед.